айни замон бошад, шунавандаҳои азизу гироми қадри радиои Диёра, васфи шаҳсутуни хонадон падари бузургвор шеър қироат мекунем. дар само ахтар фузун аст лек яктои падар, дар самои қалби ман ту нурафзои падар. офтоби умри ман бошӣ чу нури каҳкашон, ман надидам кас бадин ширин забони мислатон. байни мардум обрӯманду гиромӣ гаштаед, аз ҳунар одамгарӣ донам ки номӣ гаштаед. ин ҳама пуризатӣ аз одаму одамгарист, мисли шумо падарҷон инсони некдил кист кист. дар сухангӯиву дилҷӯиву дилёбӣ падар, кас надидам аз ту воло дури ноёбӣ падар. қадрдони тифлакону ҳамсари модар туӣ, бар ҳама фарзандҳоят ҳамдаму ёвар туӣ. бар ту мехоҳам падарҷон аз самими дил мудом, тансиҳатмандиву хушрӯзиву умри бардавом. падарони азизу гироми қадр, ҳамеша зиндаву саломат бошед ба бахти фарзандону пайвандон набираҳо. бигзор ки ҳамеша бо дуои неки шумоёни азиз роҳи фарзандон дурахшону сафед бошад.